Имрӯз мо як ҷо рафтесем, яки носки надорем. Мо ҳамин носки навем, бу басем магазин медавем, ҳаминҷа мегирем носки, рози мепӯшем, тез мерем, ки дер шуд. Хайна, мо рафтесем, ягон чи бурдан дар корку даст холи рафта нашава. Мегирем най чорнона. Бо чӣ гирем? Чорнон. Най шоколада. Шоколада гирифтем. Бо ягон хел печенье й вафлия мегирем ози мо. Ози ягонта. Ягонта гичка намехара, ҳавая бояд мо гирем да. Ана иҷа шикастаги дефект дора. Ира мегирем. Бо чӣ, бо ягон чи дигар будан дар курай кофта. Панҷ панҷ. Бо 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 естественно, ягон чие ки ҳичка нахарад, бояд мо ҳамро барем. Зур намебарем мо. Ира мебарем. Боз як чи дигар инҷо буд, ки ҳичка намехаридаш. Барем, дафт кунем. Пур ба пур шуд, дӯстон, нигоҳ кунед. На ё ҳафтми 14 сум, и 14 сум, 28 сум. Короче, и панҷ бигем, хайна, 22 сум, 50 сум. Ноно кати 60 сомани, 65, 80 сум, короче, да мешавад. Короче, куҷое будан то набре, нагӯ ки э надорум, исусу нагӯ, намхели чизо бихарем. Чизои арзонам ҳаста. Мо бояд капекам бирем. Намедонам, ак мерем, намерем. Хайбо, ира мебарем, ира мебарем, на яка мебарем. На яка подарить метием. Баро ки туяй, да, туяй. И Темур Малика. Не, Нусратулло Нусратулло Махсума мебарем, короче. Тари. Тамом. Нағмои мо давида давида. На мо рафтестем. Намедонам, саросимаем. Да такси мешинем, мерем, барои ки саросиматарем. Кӯдакора мондем дар хона, хонара дар худо супоридем. Барои ки дар хонаи мо ҳеҷ ка неста. Худам иҷозат пурсидум, через не хочу мондан ва рафтан. Маъноеш ки кӯдакора қатӣ кӣ мемонӣ? Хабака гуфтум, бурам, очам ждать кадиста. Навози ҳам таксида агар ҷо боша, мерем. Агар ҷо набоша, наметонам. Не, ба хиёлам ҷо ҳаста. Таксида бояд бишинем, бирем. Ки вақти гаштан ирӯз надорем, барои ки тез бояд бирем, ки дер шуда. Намтари нағзмонӣ. Якая? 8 نفر یا 9 نفر. یا 4 نفر دیگه. 9 نفر. 3 نفر دیگه. مشکل دامن. 9 نفر. الف دامن که با این پیشکی ندونی اون کنم ана мо расидем пешхони очамда налога анду тари гулояй ҳарчи ҳаста. Короче ҳозир инҷа тюрмара кандан уже усно метова. Инҷа кӯчаи мо ҳамашка мефурӯеву мешинӣ. Нега насохта суқадан. Тез тез бирем ки на соат 10 шуд. Ман соат чанд омада будам? 8 ба чанд буд. Ина мо расидем хоне ба не парковать. Ина исментакои мо пешинан ай Союз. Бо чиркиншта. Очам соз боша. Ай киҷо биёрам? Даусу, одам нестай даусу? Не, одам нестай, ишка нестай. Мар соз шидӣ? Не, соз нестам, чикор кунам? Хести. Соз нестам, дости. Хай такси қати мерем. Такси қимати бада. Э, майл ноб шохи бо меҷ гап не боёф меша. Хай. Э, чӣ диққат мени? Саломатӣ боша, саломатӣ. Майл. О, ба ҳазур бушол барвақта. Қайроқунда чо менёча? Э, бо уҷа мери неметан та бароим 100 сум? Хай намедонам, ху хеле ҷоҳо чун. Ҳо, ҳо, майл. Майл. Ман завтрак накардам, мегум дар ташкилӣ бихӯрам. Хай. Майл. Майли, хай. Майл. Ҳезмураку очам худаш майда кадага. Очай мазҷурайда худаш майда мена ичкара нигоҳ намена. Боз мебарем тайёр мекунем мемонем. Мега ки ягон 5-6 тара бар ичараш хона усни хона бар мега. Чика. Да пеш печкаш тиёр монем. Хай исхонои ҳамсоё, исхонои ҳамсоё. Мебарем ира алов менем. Инҷа я буру мегум. Хато тайёр шудани тарафа. Чӯи ғас. Ба худо ман дина да ало картошка бирён пухтум. Чӣ кардам? Пухтум да ало, баъд макароншон кардам, да пилта бар кардам вая. Нахӯрдан, сер будан, бисёр хӯрдан картошкара. Дига вая нахӯрдам. Манам хе безор мешам. Коча бугу ай куҷои Ӯзбекистони чанд кас пурсидеста? Ӯзбекистон ано ай чи? Қишлоқи Лениншон меган. Қишлоқи Лениншон, қишлоқи Кумлуфо. Айнами регар усу мо 74 километр ҷой мо ҳай. Қишлоқа ки мо Иброҳимобод ном дорад. Иброҳимобод ном дорад. Мо чанд солҳо дар оҷа зиндагӣ кардем. Аоҷа ина хела шид мо омадем. Бо ина Сафия духтари акам дар ҳамиҷа дар Иброҳимобод. Як группа унҷа балос мегану, дигар группаш ҳамаш тоҷикоя. Хай вақти хеле гап хабар набуд ки сари личим нагири бачаам. Не, ман замин нагирифтам, ба ҳазур. Вай ҷой хуб буд, одамои ҳамунҷа ки будем, бо мо дар ҳамунҷа ҳаморо келин додем, ё одамои худмо. Ана ку чанд қа гузашта, нав паспорт гирифт, омад очаҷонша хабар гирифт рафт. Очаш 92. Очаш 92, ҳушу гӯшаш хушрӯай, бо маҷбурш карда ки бира амата хабар гирифт, бо омад мана хабар гирифт. Хурсанд шид, мега амаҷон маби пастага мезана. Амаҷон маби ҳама чизи дар пеше. Охо гуфтам дар пешам намонам, баъд чӣ хел мекунам? Ҳар замон бирам бағалтам. Инаме хеле. Шукри Худо 5 бача дорад. Ду келина ҷобаҷо карда, ду келин дигара қишлоқи Дашновоти Анордор замин гирифтия, кор кунам, биёян хона бидозам. Ана ки бачаи майдаҳакира вай мекунем, баъд ҳенҷаги қатимо места мегам. Сафда. Хай соз. Бояд кас дига пурсидеста ки очата бугу дуо битамона, мо дар ғарибием. Ятш мега ма бизоем соқ саломат. Парвардигор соқ саломат бизор. Бандар доштам куҷоста? Ма ҳавлия руфтум. Боядам да боям дарахту бо рехта. Наҳа мефром да сетка. Бо рехт. Бо рехт. Мегирем мусорка мебарем. Мегирем. Ин иҷарам руфтум. Наҳа руфтум ҷамъ кардем ина сатила бо рехт. Иам тариб да. Тез тез мерехта. Хай наҳа кӯчаҳо хоно. Ҳама ҷоҳо. Хушрӯ хушрӯ. Ҳаво бениҳоят хушрӯ. Ина ман мусор кардам ҳаминҷа дар хони дугона ман намедонам кадомиша. Кадомиш ҳаст мусор партидем. Омадем. Бо обратно чизомона қатимон гирифтем пакетомона. Ки бо мебарем. На касе иҷа оварда фурида. Тамбалӣ кардада. Ай мактаб омадаистиян талабҳо. Як вақт мо меомадем ба ҳамин раҳҳои мактаб. Инҷа худомои хушрӯ. Касе хона хара роҳат мекунад. Инҷа раҳи мо. Насбине чанд рӯи бо рехтаистиян. Ҳама харуфтам ки камтар шавад, зиёд не. Бо кай мебиём. Меҷиқшона мерай. Вообще хазонрезида гап нест. Хушрӯ рехтиста. Кӯдако бозӣ дорам. Буд. Рехтиста. Бибине. Кай бугӯй ки ман руфта бошам. Кай бугӯй. Нами алафо. Ҳамашон меран, меран дар пеши хони очам стоп мешаванд. Ина диде? На пеши хонаи ё хонаошон киноги, пеши хонаи киноги мераванд. Баъд ман пеши хонаи мо дар ки расидам стоп мешавам. Бовар кунед. Ина ҷои руфтагии ман уже. Ой, бори чӣ шуд? Руфта наруфтум. Ай духи очам шапин. Не, айхта ман худам додагидум феберлиго. Не, инаиш аку кабутш аётам аё. Ким кайо, и қақш монда, чун ҳар рӯз худам мебиём мешам. Ина аётам, ина ия аётам. Ина аётам. Духиётам. Хушрӯ. Сол 4 сол мешавад. Ҳо, 4 сол ядам да. 4 сол. Ай ростӣ? 18 буд, ина 22 мешавад. 18 буд? 18 Чандум буд? 18 март? 4 март. 4 март. 4 март. Тез мегзарад. Зиндаро ҳисоб менӣ, мегӯӣ ана омад, ана меоя, ана чиза рафт, ана меоя. Мурдара ҳеҷ вақт ҳисоб намерӣ. Гуфтае ки ай Ҳиндистон хабарае, ай Гулистон не. Медонистем ки ҳамин гапа гуфтиям, агар надонанд дев нанестан ҳар гапа биган одам. Ҳеҷ вақт намеган. Хушрӯи хушрӯ. Хушрӯ ҳастум нестум қибобум карян мардум. Чаро хушрӯӣ гуфтияна? Не. Хушрӯ рави, кукла, кукла. Ҳамаш чӣ мега? Ҳоҷиона, я дуоте, ҳоҷиона, ҳоҷиона, ай буги, ҳоҷиона, аю буги. Охир мегӯм, ки чӣ хел ҳоҷиона будам, ман гуфтум. Охи ҳами тоҷико ҳамаш румоли сафед мебанданд. Охи ман румоли сафед бастам ку. Ҳоҷионаро чӣ хел мефаҳмӣ? Ҳоҷиона мега, ай чираш маълума. Чӣ хел чираш маълум меша? Не, вай нурона меша, чираш дигар. Ма ҳайрон, ҳами бозор мерам, мегӯм, а гап назанам, бо ҳамаш ба гапу мегирад. Чӣ мега? Ҳоҷиона, я дуо битид ҳаққи мо, я дуо бити, морам рӯзӣ буга. Хаба ҳами чизе ки бидунам, ба мегӯм. Баъд мегӯм: е Худо, кушоиши кор, воҷи кор, барори кор, осоиши кор, умр ҷунтуна саҳат саломат боша, эмон ту бития, дунёи тенҷӣ ва амонӣ, серию пирию фаровонию арзунӣ серовӣ куна. Худо ҷумла мумин дар сафарам, сафаракошона бехатар куна, муродакошона ҳосил куна. Илоҳи Парвардигор, қатори ино фарзандои манам дар паноҳ нигаҳбон шава, хуҷаи қадир ёр шава. Ҳама иноро ба дини мусулмонӣ ҳидоят кунанд, ҳалолу покиза луқмаи ҳалол биён бихӯранд, фарзандошу ай хунаву даршу ай шаварашу осуда бинанд. Илоҳо, тиндашу кунаву гиринда накунанд. Худои Худондо, писари зиндон будаги мина Парвардигор соқу саломат бироя. Ҳар вақте ки дар дасти вай телефон бихӯра, чанд бор вай телефон мена. Агар ки ман телефона гирифта натунам, то ҳатто ай хуварош, ай апаш мепурса, ки очам дар чӣ ҳола, истироҳа чӣ мекунам. Лекин бо вақтеш меояд, ки бо ҳар гапш мезанам, бо вақтеш меояд, ки нолаям мекунам. Хай, чикор кунам? Фарзанд аст. Фарзанд камбудиам дора, хубиам дора, гандагиам дора, ҳамаш эркагиам дора. Бо инами духтари эркам ҳар замон кӯракӣ метия, ба ин тараф, ба ӯ тараф меоя, мана хабар мегирад, духтаракоша роҳӣ ме. Худои Илоҳи Парвардигор, ҳузуру ҳаловати шавар шаву хунаву дарша бина, ай духтаракош осуда бина. Худо мусофиракои раҳдур ҳумайроҷони мана, Худо Мавлудахони мана, думодшуна Абдулмаҷида дар паноҳ нигаҳбон шава, хуҷаи қадир ёр шава. Э Худо, ҳамун верае ки иқа дӯстш медоштем, ай мо дур шид. Худо яке шава амри Худои таоло шаво наздикиш мекунад. Худо моро хори ҷога, хори фарзандо, хори номара ҳагир накун. 18 000 олам бемори дурозамалай, бекасу бефайрод накун. Шармандаи ду бозори қиёмат, Худои таоло, ай даргоҳ бенасиб накун. Ман дуо мекардам, ки Парвардигор ман Байталмуқаддас дар рӯзим бига, ки пир шидам, лоғар шидам. Ҳамиқа фикр менам, ки одами дигарша пул дода намешава, ёфта намешава, ки мана Байталмуқаддас кашола кара бибарам. Баъд ай дунёрам бирам, ҳасратӣ намерам. Ҷавон будам, ҷавони пурғур ба ғайрат будам, ҷавони ҳар хеле ки будам. Охири бад кардам, хато кардам, пушаймон ҳастам ай корой кардем. Тавба кардам, Худо, тавба кардам, Худо, тавба. Ислом овардам, ислом овардам, ислом. Худои аршу курсӣ, шаш чиз ба мо ато фиристӣ: имону амону тандурустӣ, илму амалу фароғдастӣ. Парвардигор, моҳи нав, соли нав, Худои таоло, бирасон. Ба Худову Расул имон овардам, ба Худову Расул имон овардам, ба Худову Расул, ба Худои Раҳмон имон овардам, ба Худои Раҳмон, ба Худои Раҳмон имон овардам, ба китоби Қуръон имон овардам, ба китоби Қуръон имон овардам, ба китоби Қуръон. Худоё, Худовандо, дуо мекунам: эмон талабора эмон бития, тани саҳат талабора шафои комил биёва. Худо, фарзанд талабакора фарзанд биёва. Худо, ҳамаи рӯи дунёро тенҷӣ ва амонӣ, серию пирӣ ҳаймони аромзонӣ кунад. Илоҳи Худовандо, кушоиш кору воҷи кору ҷумла муминафтӣ. Худо ҳамаро ба рӯзи нағз бирасона ва қатори ино фарзандои моро. Аллоҳ акбар. Омин. Шид ё не? О, рафтем, ак мерем, мо ташкили хирӣ мерем, қатия чанд ташкили хирӣ мерем. Хирӣ. О.